акнун дӯстони азиз бармегардем бар рақобати чеҳраи саршиноси кишвар ҷаҳонгир маҷидов ки бо ҷудогии сафед ба майдон мебарояд бо ҳарифи олмонияш Матихас Мартин ба майдон мебарояд. ҳарду паҳлавонон дар ҳол сабқадро шурӯъ мекунанд. ҷаҳонгир маҷидов дар ҳол ба ҳуҷум мегузарад бо қаду қомати андак аз ҳарифаш баландтар гӯштин мегирад. хеле ҳолати хуб, ҳолати муносиб буд барои ҷаҳонгир маҷидов. ҷаҳонгир маҷидов 5 маротиба медали тиллои ҷоми Аврупоро ба гардан овехтааст. 2 сол пай ҳам шумораи яки байни ҷавонон буд. инчунин 2 соли дигар пайваста шумораи яки тими миллии Озарбойҷон буд. 8 маротиба нишони тиллои ҷоми Осиёро ба гардан овехтааст. сабқат идома меёбад. ҷаҳонгир навбати дигар дастро хеле мустаҳкам мегирад. имконият фурсат ҷустуҷӯ мекунад барои партов кардан. ва ҳолати хеле ҳам хуб барои ҷаҳонгир маҷидов. ва довари марказ сабқатро боз медорад. Матихас Мартин паҳлавони 27 солаи олмонӣ ки бо паҳлавони мо хубовозмоӣ дорад. хеле оромона гӯштин мегирад ҷаҳонгир маҷидов. марҳилаи аввали хубовозмоӣ. навбати дигар сари зону менишинад Матихас Мартин. довари марказ шидои нахустро ба ҷаҳонгир маҷидов нишон медиҳад. ва Фотеҳ Маҳмадбеков мураббӣ дар кунҷи майдон нишаста рақобати ҷаҳонгир маҷидовро мушоҳида мекунад. навбати дигар дастро хеле мустаҳкам мегирад ҷаҳонгир маҷидов. ва фурсат имконият барои партов кардан дорад, вале барои ӯ имкон намедиҳад. ҳарифаш Матихас Фотеҳ Маҳмадбеков маслиҳату тавсияҳо медиҳад барои ҷаҳонгир маҷидов. хеле имкони хуб дорад. бояд хеле эҳтиёткорона гӯштӣ мегирад, зеро баъд аз ин ҳарифони бо таҷриба интизор ҳастанд. ҷаҳонгир маҷидовро навбати дигар мехоҳад аз гинем марказӣ берун созад. Матихас Мартинро мехоҳад дубора партов кунад. сари зону менишинад ҷаҳонгир маҷидов. хело ҳам фурсати хуб. соли 2021 дар гранд-слами Абу-Даби медали биринҷии мусобиқотро ба гардан овехта буд ҷаҳонгир маҷидов. чӣ тавре қайд кардем 8 маротиба нишони тиллои ҷоми Осиёро ба гардан овехтааст. ва 5 медали тиллои ҷоми Аврупоро байни ҷавонон. ва навбати дигар хело ҳам имкони хуб ва партов мекунад. вале ин партовро довари марказ ҳеҷ имтиёзе ба ӯ гузорӣ намекунад. ҳарифаш Матихас каме хаста ба назар мерасад. ҷаҳонгир маҷидов фурсат дорад. хело ҳам имкони хуб дорад барои партов кардан. ва ҳарифаш Матихас Мартин усулҳои бардурғро истифода мебарад. худро фаъол нишон медиҳад, вале дар асл
ҳама инро довари марказ мушоҳида мекунад. навбати дигар дасту гирабонро хеле мустаҳкам мегирад, сари зону менишинад, вале зери ҳаракатҳои ҷоҳонгир Маҷидов ҳарифаш низ ҳаракат мекунад. Мартин хеле хуб истифодагарӣ мекунад дар рӯбарӯи паҳлавони мо ва дубора Маҷидов хост иҷрои усул кунад ва ҳамин тавр 4 дақиқаи вақти асоси пушти сар мешавад. дӯстони азиз, ава дар вақти тиллоӣ мебинем Маҷидов кадом ҳаракати зебову кадом партофти тиллоиро барои мо ҳадия мекунад. дӯстони азиз, танҳо мо дур намешавем аз назди экранҳои худ ва чунин ҳаракатҳои зебову чунин сабқате ки ҷоҳонгир Маҷидов або арифаш нишон медиҳад тамошо мекунем дар якҷоягӣ. ава дастгирӣ мекунем. навбати дигар аз як тараф хеле мустаҳкам мегирад ва мехоҳад партоф кунад, вале ҳарифаш барои ӯ имкон намедиҳад. Фотеҳ Маҳмадбеков авайси мураббӣ ҳар лаҳза мушоҳида мекунад рақобати Маҷидов ҷоҳонгирро. або як шидо муҷозот гардидааст паҳлавони мо. дубора талош меварзад, ҳаракат мекунад барои иҷрои усул кардан. ава довари марказ шидои нахустро ба Аматихас Мартин нишон медиҳад. шидоҳо баробар мегарданд. навбати дигар аз як тараф хеле мустаҳкам мегирад Маҷидов. арифаш низ на он қадар таҷрибаи ҳавои гӯштинҷӯйиро дорад, вале бо вуҷуди он варзиш аст, ҳеҷ пешгӯиам карда намешавад. ба ҳар сурат бояд Маҷидов ҷоҳонгир хеле эҳтиёткорона гӯштин мегирад. аз як тараф хеле мустаҳкам мегирад ва арифаш дар ҳоли чунин гӯштин гирифтанаш довари марказро маҷбур месозад то ин ки шидои дигарро низ барои Мартин ва Тихас нишон медиҳад. навбати дигар ҳарду паҳлавонон дар вақти тиллоӣ дар Голденско савқатро идома медиҳанд. каме фаъолтар мегардад Матихас. аз ин ҳолат бояд истифода намояд Маҷидов. ҳарду паҳлавонон гаштаю баргашта бар замин менишинанд ва довари марказ сабқатро боз медорад. ава довари марказ барои ишора барои хомӯш будан ба мураббии ҷоҳонгир Маҷидов Фотеҳ Маҳмадбеков. навбати дигар сабқатро боз медорад довари марказ. хело ҳам хаста ба назар мерасад Матихас Мартин. ава ҳамин тавр шидои дуюмро низ дӯстони азиз нишон медиҳад довари марказ. дар ҳоли худро фаъол нишон доданд бо чунин ҳаракатҳои зебову бо чунин иҷрои усул кардан ва ҷоҳонгир Маҷидов довари марказро маҷбур месозад. шидои сеюмро низ ба Матихас нишон медиҳад, вале сабқат идома меёбад. каме интизор мешавем партофте ки Матихас Мартин нишон дод.
و همینطور دوستان عزیز در وقتی طلایی پرتاب کرد ماتیخاس مارتین و پیروزی به دست آورد. با وجود باخت جهانگیر مجیدوف خیلی خوب کشتی گرفت، خیلی حرکت های خوب نشان داد. اول این ارامویچ پیشگویی کرد